салом бинандагони азиз, суҳбате дорем бо меҳмони худ раиси федератсияи бокси шаҳри Душанбе, қаҳрамони ҷаҳон, дорои камарбанди WBC ва WBA, қаҳрамони чангкаратеи Тоҷикистон ва яке аз варзишгарони муваффақи Тоҷикистон Меҳрубон Сангинов. Меҳрубон, шуморо хушомадед мегӯем. Дар ибтидо мехостам каме дар бораи худатон баъд аз он ки аз Амрико ба Тоҷикистон омадед сухан мегуфтед. Банди чӣ корҳо ҳастед? Ман хеле шод ҳастам ки ба ватани азизам баргаштам омадам. Яъне имсол 30-солагии истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Ба ҳамин ҳисоб омадем ки ҷашн гирем. Яъне ҳамчунин шумо медонед ки ман раиси бокси шаҳри Душанбе ҳастам. Бахшида ба 30-солагии истиқлолият мехоҳем я муҳориба яъне я мусобиқаи нағз гузаронем барои наврасон соли тавлиди 2004-2005. яъне бо ватани азизамро сайру гашт кунем, хабар гирем, ёд кардем. баъд аз тарк кардани тими TMT Флойд Майвезер, алҳол бо кадом даста шартнома бастаед? ҳозир ба тими командаи Warriors Boxing Promotion ки дар Флоридаи шаҳри Майами истеҳсол мекунад, дар ҳамон ҷо ҳамкорӣ кардастем хати ҳамо. Яъне аз клуби TMT дар ман хеле хуб буд, маъқул буд. Яъне орзуи ман буд ки ба Америка равам, ба ҳамин команда шартнома бандам. Яъне бо ҳамин яхе чиза мо гузаштем, ҳамин чиза ҳозир варақи нава кушодем, китоби нав. ҳозир тими шартнома бастам ба тиме ки ҳама тамоми тими ман 7-8 нафари одамо ҳамаш барои ман кор мекунанд. яъне ман пеш мебарам фаъолияти ман. аз ҳамин ҳисоб барои ман ин тим ҳозир нақстар аст. ҳамаи варзишгарон дар ин ё он намуди варзиш ба худ як идеал доранд. як афсона масалан дар ҷодаи бокс бошад, Муҳаммад Али ва ё Флойд Майвезер, Тайсон ва дигарон. дар як мусоҳибаи худ шумо гуфтаед ки боксчии амрикоӣ Оскар Делахой бо тахаллуси бачаи тиллоӣ боксёри писандидаи ман аст. Ин дуруст аст? ҳоло ки вақте ки ман сар мекардам бокса 15 сол пеш, яъне Оскар Делахой ман тамошо мекардам, яъне бокси вай бисёрам дар ман маъқул буд. яъне бокси вай бисёртар монанд аст дар бокси олимпӣ. аз ҳамон ҳисоб дар ман бисёрам маъқул буд ҳавай кас. яъне дар тамоми варзишгарони касе бокс мекунад, дар назари ман ҳама вай Муҳаммад Али, ҳама писанди ман ҳамин кас аст, Муҳаммад Али. дар бораи нақшаҳои ояндатон ва ё муҳорибаи ояндатон ягон сухан мегуфтед? нақшаи ояндаи мо чи аст? насиб карда бошад моҳои ноябр ё декабр мегузаронем муҳорибаи оянда. яъне тими ман мехоҳанд ки кадостем шартнома, яъне дар Майами гузаронем муҳориба. яъне ман омадам ба ватани азизам ки суҳбат кунам хати мардуми Тоҷикистон, одамои ватанам, ки орзуе ки ман дорам, аз аввал орзуи ман ҳамин буд ки дар ватани азизам муҳориба ман гузаронам. аз ҳамин ҳисоб ман хати тими худам Warriors Boxing Promotion маслиҳатҳое кардостем ки яке насиб шавад, хушрӯ агар гапомон туғри гирад, дар Душанбе гузаронем ҳамин муҳориба. як муҳорибаи шумо ба дуранг яъне мусовӣ анҷом шуд. ба чӣ сабаб ин гуна анҷом ёфт? аз сабабе ки ман ҳозирам ҳамин суханҳое мезанам ки ҳамон муҳориба ман бурида будам. ки ҳам хешуд мо ҳайрон мондем ки чихе ки дуранг додан. аз ҳамон ҳисоб ман тарки TMT кардам, тарки командаи Флойд Майвезер. яъне ки тими ман ҳамавақт бояд аз қафои ман гап занад, кори фаъолияти ман пеш барад. яъне ки ман дидам ки дуранг додан ки бо туғри нагирифт, ҳам истод решени алиш нашуд. ба ҳамин ҳисоб омадем ки алиш кунам тима. шумо раиси федератсияи бокси шаҳри Душанбе ҳастед. дар пешрафти ин соҳаи бокс чӣ корҳо дар нақша аст? чӣ корҳо барои беҳтар кардани ин сатҳи намуди бозӣ аст? ана ҳозир дар нақшаи мо ҳамин аст ки охири моҳи сентябр бахшида бар 30-солагии истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон як муҳорибаи кубоки шаҳри Душанбе гузаронем ва бо оянда тайёр кунем ҷавононро ки соли 2022 чемпионати Осиёи солҳои 2004-2005 мегузарад ва имсолинам бачаҳое ки рафтанд дар Дубай баромад карданд, бисёрам наврасони мо пеш рафтастанд дар бокс. бинандагони азиз, суҳбате доштем бо раиси федератсияи бокси шаҳри Душанбе, қаҳрамони ҷаҳон, дорои камарбанди WBC ва WBA, қаҳрамони чангкаратеи Тоҷикистон ва яке аз мушзанони муваффақи Тоҷикистон Меҳрубон Сангинов.